инак шумо компютерро фаъол намудед, ана ин намуд экран баромад, ё ана ин намуд экран баромад ва шумо дар идома намедонед чӣ кор кунед. Пас бо мо бошед. Имрӯз мо оиди оператсионной системаи омил, рабочий стол ва мушка сухан хоҳем кард. Инак рафтем. оғоз мекунем аз системаи омил ё худ оператсионной система. Оператсионной система ин маҷмӯи барномаҳоест, ки кори системаи компютерро идора мекунад. Системаи омил намояндаи барномаҳои системавӣ мебошад. имрӯз намудҳои маъмулии системаҳои омил ин Microsoft Windows, Unix, инчунин macOS, Macintosh ва дигарҳо мебошанд. онҳо албатта номҳои гуногун доранд. ана чун инҷо мебинед Unix, BCD, Linux, Amiga, DOS, FreeDOS, IBM ва дигару дигар. мо бошем оиди системаи омили Windows сухан мекунем, чун айни ҳол ин системаи оператсионӣ яке аз маъруфтарин ба ҳисоб меравад. инак оператсионная система бо забони содда гӯем чист? Оператсионная система бо забони содда гӯем ин забоне мебошад ё барнома мебошад, ки командаҳои шуморо ба забони компютер фаҳмо мегаронад ва он командаҳое ки мисол шумо мушакро метобед, кнопкаҳои онро пахш мекунед, ҳамаи ин амалҳоро оператсионная система дар худ иҷро мекунад. яъне барномаҳоро бо якдигар пайваст мекунад, таҷҳизотҳоро ва ғайраҳоро. инак чун оператсионная система кушода шуд, яъне чун шумо компютерро гирон кардед, оператсионная система кушода мешавад. дар оператсионной системаи мо чун Windows аст, аввалин чизе ки дар экран намоиш мешавад ин рабочий стол. ана ин намуди рабочий стол. яъне рабочий стол иборат аз ана ин намуди холӣ ё ин ки мизи корӣ гӯем, мизи холӣ аст инҷо. ана инҷо мо дорем иконкаҳо дорем, иконкаҳо. дар қисми поёнӣ меравад панел задач. панел задач барои ҷамъ намудани барномаҳои фаъол истифода карда мешавад. яъне агар шумо ягон барномаро кушода бошед, ин барнома дар панел задач сабт мешавад ва шумо метавонед акнои онро идора карда бошед. акно аз калимаи чун гуфтем Windows, яъне дар Windows системаи оконной система ё худ оинаҳо фаъол ҳастанд. яъне ҳар барнома ё коре ки мешавад фаъол мешавад дар ана ин намуд чорчӯба, яъне акно оина кушода мешавад. барои мисол чи плеер ва чи папка ва дигар барномаҳо. ҳар як акно дорои се кнопка аст. ана дар ин қисмаш, яъне кнопки аввал свернут, яъне чун вақте шумо ин кнопкаро пахш мекунед, акнои шумо ба панели задач меояд. агар онро фаъол карда мебошед, боз онро аз панели задач мекушоед. инчунин агар шумо якчанд барномаҳои монандро кушода бошед, чун ба яке он овардед, программа ба шумо интихоби дигарро низ нишон медиҳад. инак акно гуфтем свернут дорад, инчунин кнопкаи развернут аст, чун пахш мекунед, акнои шумо ба экран кушода мешавад. ана ин крестик бошад, маҳкам мекунад акнои шуморо, яъне аз барнома мебароед. инак оператсионная система, он оператсионной системаи асосие ки мо истифода мекунем ин Windows 10 мебошад. агар дар экрани шумо ана ин кабуд асосӣ, ана ин кабуд ва ана ин парчамак бошад, гӯем значок бошад, ин система Windows 7. инчунин дар панели задач барои он ки шумо корро оғоз кунед, истифода мекунем аз ана ин кнопка ки номеро пуск мегӯянд. яъне кнопкаи пуск якчанд намуд шуда метавонад. ана ин кнопкаи пуск монанд ба кнопкаи пуск ё ин ки менюи пуски Windows 7. агар мо Windows 10-ро дида мебошем, ана ин менюи пуск барои Windows 10.
инак барои он ки кори мо даруни оператсиони система соддатар шавад, истифода мешавад компютерни мушка. Яъне барои оне ки шумо дар компютер дар даруни гӯем оператсиони система дасти худро дошта бошед, дасти шуморо ана ин мушак ё ин ки ин стрелка иҷро мекунад. Чун дар телефон шумо тариқи панҷаҳоятон идора мекунед, компютерро тариқи ана ин гӯем стрелка ё худ мушак идора мекунед. Инак мушаки шумо асосӣ ду кнопка дорад, ин кнопкаи чап ва кнопкаи рост. Кнопкаи чап ва кнопкаи рост фарқияти онҳо дар чист? Акнун биёед барои мисол мушкаро мегирем, ба ягон значок мебиёрем. Ана мисол этот компютер. Кнопкаи чапро пахш мекунем, дошта меистем ва онро метавонем кашида бошем ба ягон тараф. Ана акнун агар мо дар ҳамин экрани худом барои мисол ҳамин экрани сиёҳ кнопкаи ростро пахш кунем, кушода мешавад ана ин намуд меню. Инро боз мегӯянд контекстни меню, яъне вобаста аз оне ки шумо дар куҷо кнопкаи ростро пахш мекунед, ана ин меню дигар гуна мешавад. Барои мисол дар рабочий столи холи ин намуд дорад, агар ба компютер пахш кунем ин намуд дорад, барои мисол корзина ана ин намуд дорад. ин кнопкаи рост. Кнопкаи чап барои чӣ истифода мешавад? Кнопкаи чап барои якумаш гуфтем объектҳоро аз як ҷо ба дигар ҷо бурдан, инчунин барои ба объект даромада баромадан ё худ фаъолсозӣ. Барои мисол агар мо ана ин корзинаро кушода мебошем, ба ӯ омада ду маротиба пахш мекунем, як-ду, ва корзинаи мо кушода мешавад. барои он ки онро маҳкам карда мебошем, интихоб мекунем аз крестик. ана акнун ба корзина мебиёем, кнопкаи ростро пахш мекунем. ана ин командаҳои корзина. барои мисол открит бо чап пахш мекунем, кушода мешавад, маҳкам кардем. ана акнун ин корзина чӣ мебинем? пурра аст. Корзина яъне ин қисми хотирае аст ки ба он чизҳои нолозима равона карда мешавад. кнопкаи ростро пахш кардем дар бори он, очистит корзину, бо кнопкаи чап интихоб мекунем. компютер аз он мепурсад ки оё ӯ метавонад ин корзина холӣ кунад ва маводҳои моро кӯр карда бошад. мегӯем ҳа, бо чап, ва ана чун мебинед чизҳои мо аз корзина озод шуданд. ана акнун барои мисол инчунин шумо метавонед дар рабочий столи худ кнопкаи ростро пахш кунед, интихоб кунед создать бо чап. инчунин инҷо ҳаст кнопкаи папка. бо кнопкаи чап пахш мекунем папкаро. чун интихоб кардем, ва мо кушода шуд новая папка. оиди папка ва файл дар намоиши оянда маълумот хоҳем дод. инак рабочий стол, чун рабочий стол гуфтем, мо метавонем тариқи кнопкаи чапро пахш кунем. ягон амалия нест. кнопкаи ростро пахш мекунем ва ана инҷо ҳаст кнопкаи ё ин ки худ меню дар ин контекст меню вид ҳаст, ва агар мо крупни значки интихоб мекунем бо кнопкаи чап анакнун, ана ин значакҳои мо калон мешавад. боз рост, вид, обычни значки ин хурд мешавад. инчунин дар ҳамин меню ҳаст упорядочить значки автоматически, як ва боз упорядочить значки, яъне выровнять значки посетки. чун мо галочкаро аз инҷо мегирем, метавонем дилхоҳ элементро ба дилхоҳ ҷои рабочий стол бурда монда бошем. ана инҷо мисол инҷо. кнопкаи рост, яъне ана ин значки рабочий стола маъни дорад ки чун инро пахш мекунед, рабочий столи шумо тоза мешавад, ва агар хоҳед ки боз пайдо кунед, кнопкаи рост, вид отображает значки рабочего стола. ана ин значокҳои мо. инчунин агар шумо хоҳед ки ба ҷои гӯем ана ин ранги сиёҳ дигар расм омода монед, метавонед кнопкаи ростро пахш кунед, интихоб кунед мисол персонализация, ва чун инҷо навишта шудааст фон,
аз ана ин менюи ки параметри ном дорад интихоб кунед на сплошной цвет балки фото. чун фото интихоб кардед ба шумо кушода мешавад суратҳое ки дар компютер ҳаст. инчунин шумо метавонед тариқи кнопкаи абзор пахш кунед ва дилхоҳ суратро аз компютер ёфта ҷой кунед. барои мисол ана ин расм выбор картинки ва чун барнома қабул кард пахш кардем крестик ва ана ин расм дар рабочий столи мо. инчунин агар мо ягон барномаро кушодан хоҳем фаъол кардан хоҳем интихоб мекунем пуск. инчунин ин кнопкаи пуск ҳаст дар клавиатура бо анамин байроқча гӯем парчамак ё значок. кнопкаи чапро пахш кардем ва ана инҷо мебарояд барномаҳои компютери мо ки мо аз онҳо мехоҳем истифода барем. яъне ин барномаҳое ки мо аз онҳо тез-тез истифода мебарем ва инҷо оварда мемонем. инчунин агар шумо хоҳед бо тамоми барномаҳои компютер шинос шуда бошед интихоб мекунед все программы ва ана инҷо чун мебинед дигар барномаҳои компютер оварда шудааст. дилхоҳи онро интихоб мекунед. барои мисол интихоб мекунед стандартный Windows ва барои мисол Paint. ана барнома фаъол мешавад. инак ин буд маълумоти кӯтоҳ оиди оператсиони система, рабочий стол ва мышка.